Arabesque.com. Ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия, шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат. Ина бародаро, аэропорт Домодедово, рӯзи 21 декабр. Имрӯз ҳалё дорем, худмон ҳам насиб бошад. Нархи билета пурсидем, ин амирӯз то охири моҳа 30 000 боло. Мо худмон билет харидем, дастрочно харидем, 31 ҳазорӣ харидем амирӯз. Мо дар аэропорти Домодедово қарор дорем ва худмон имрӯз сафар дорем ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Худо соҳ саломат бурем, бирасем. Ва нархи билет барои 21 декабр, 22 декабр то 23 декабра 31 то 35 ҳазор рубла дар бар мегирад. Ба ҳамин хотир пештарак бихарен, арзонтон меғалта. Ва касе ки агар ба ҳазир боша, баъди соли нав интизор бошем, бо билетҳо ранги пештара арзон мешавад. Шахсан ман худам барои Домодедово Душанбе полёт билет ма қариб ки 30 000 рубл харидам. Ва ҳам хотир то соли нав оз билетҳо қиматанд. Ва як чиза ногуфта намона: касе ки мехоҳад справкаи ковид тайёр кунад, агар ё касе мехоҳад ки справкаи ковид бигира, ё ки ягон бор дошта боша, ба Тоҷикистон роҳӣ кунад, ба Душанбе роҳӣ кунад, ин ҳамин рӯи экранда як рақами Ватсап мемонам. Дар рақами Ватсап бинависонен, айноми ма гап занен, бо нархи арзон ҳам справкатон тайёр мекунад ва ҳам бори шуморо ба Тоҷикистон равон мекунад. Ман боварӣ дорам, ки дар аэропорти Домодедово ягона одаме ки справкаи арзон тайёр мекунад, ин ҳами одама. Рақамҳои Ватсапда ҳатман айноми ма бинависен. Ай, бо давоми видеора интизор бошен, ягон чизи дигар. Ина бародаро, мо самолёт нишистаем. Иншалло, пиёзи баъди 10 дақиқа парвоз мекунад самолёт. Соҳ саломат насиб дар Тоҷикистон ки расидем, бо видео мекунем дар давоми ҳамӣ. Баъдан видеора мечаспонем, кадрора дар дигариша Ютубда мепартоем. Саломат бошед. Ҳазор раҳмати калон ҳар як нафареда, ки дар вақте ки Москвада қарор доштум, чӣ ба тариқи телефон занг зада, чӣ дар Инстаграмам менависонданд, ё ки чӣ дар комментарияҳо менависонданд, суханҳои хуб ва дастгирӣ мекарданд, барои ҳама гуна дастгириҳо тайёр буданд. Ҳазор раҳмати калон, бародаро. Ва ҳар касе ки дар иҷа дар ҳаққи мо ҳар бадие ки кард, ӯра ба Худованд меспорем, таваккалаш ба Худо. Як бори дигар ай ҳаматон миннатдорум. Худо нигаҳдор. Пока что болои Москва даем оли. Ассалому алайкум як бори дига, подписчикои канали Юрист Тиҷей, бародаро, хоҳаро, апаҳо, додаро. Шукри Худо, ки соҳу саломат омада расидем ба ватан ва айни ҳол дар ватан қарор дорем. Хостам, ки видеоро пешкаши шумо бикунам. Ва ҳазор раҳмати калон нафароеда, ки барои видеои динангӣ хеле суханҳои хуб нависонданд, хеле комментарияҳои хуб карданд ва касое пайдо шуданд, ки барои дастгирӣ шахсан мада тайёр буданд. Ҳазор раҳмат, ай ҳаматон миннатдорум, бародаро. Сарбаланд бошен, зинда бошен. Касе ки видеои динагиро тамошо кардагӣ нестай, бидроен, тамошо кунен. Оиди проблемае ки дар Москва барои мо омад, дучор шидем, дар проблема суҳбат кардагием. Ва ӯ касе, ки моро фиреб кардагиай, оиди ӯ сухан кардагем, гап задагем дар бораш. Ва чӣ гуфтаниём, як бори дига ҳазор раҳмати калон ҳаматонда, ки мақсад суханҳои беҳтарин нависонден. Миннатдорум. Ҳаматон зинда бошен, саломат бошен ва Худованд кунад, ки ҳар як муҳоҷире, ки дар Россия қарор дорад, соқ ва саломат ба назди падару модар, ба назди аҳлу оилаи худаш бар бигарда. Ва видеоҳои нави моро интизор бошен, дальше барномаҳоро пеш бурдан мегирем. То барномаҳои дигар.